Совершайте денежные переводы с электронного кошелька DC Next на все карты UnionPay в Китае. Дидосяк чима кӯр не? Ина писаратон подарка кард. Дутта фарзанд таваллуд карда доди, раҳмат гуфта. Дутта фарзанд по телефон? Инҷанда ман ман героин истода. Гӯш кунед, ман ҳашта фарзанд таваллуд кардагӣ. Барои ҳашта фарзанд ман мана мен ордена гифтагӣ. Бинед, мана ман героин шудагӣ ман. Дутта бача ба телефон, ман ба тетина. Тет. Кай ки шумоям мат героин шавидага, сони телефон мегирид. Равед шипас апай кор. О, ина бин, телефончи зӯр будааст. Ҳозир Инстаграм мекушом. Даромда одамо сердечко сердечко мегирам. Транспортная компания «Амонат Карго» доставит вашу посылку из Москвы во все регионы Таджикистана быстро и по самой низкой цене. Отправляйте ваши посылки, не выходя из дома. Вывоз груза бесплатный. Мой выбор – «Амонат Логистикс».